لӯلаи бози об дар душанбе, гарм кардани тарбуз, зери ҷумак дар тобистон, 2 соат шустани як мошин, саҳнаи оддиест ки ҳар рӯз дар Тоҷикистон мебинед ва касеро ҳам ин саҳнаҳо ба ҳайрат намеоранд. аммо ин саҳнаҳои оддӣ оқибатҳои бади зиёде барои иқтисоди Тоҷикистон доштаанд. як таҳқиқи кумитаи омори Тоҷикистон нишон додааст, ки як сокини кишвар вобаста ба маҳалли зиндагиаш аз 400 то 14 ҳазор литр дар як рӯз об истифода мекунад. миқдори обе ки дар кишварҳои дигар орзу мекунанд. ба гуфтаи муаллифони таҳқиқот, ин 2 баробари меъёри ҷумҳуриявӣ ва якчанд маротиба бештар аз меъёрҳои аврупоӣ ist. ба гуфтаи мутахассисон, чунин шакли истифодаи об на истифода, балки талаф додани об ба ҳисоб меравад. масалан, дар худи Душанбе истифодаи миёнаи об барои як нафар 570 литрро ташкил мекунад, аммо дар як шабонарӯз як нафар дар Душанбе 1200 литрро ё барои хунук кардани тарбуз ё салқӣ кардани хона мерезаду онро талаф мекунад. муаллифони таҳқиқот ҳам гуфтанд, сабаби асосии талафи об фарсудашавии лӯлаҳои об, сатҳи пасти фарҳанги истеъмол ва ҳам набудани воситаҳои сабти истифодаи об дар Тоҷикистон аст. соатҳои тӯлонии гилем шустан дар кӯча, шомгоҳон об задани саҳни ҳавлиҳо дар Душанбе як кори оддӣ барои сокинони пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон аст. раҳмонқул раҳматуллоев, муҳаққиқи институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экология гуфт, ҳарчанд об барои мардуми тоҷик, ки дар як минтақаи хушку гарми дунё зиндагӣ мекунанд, арзиши воло дошт, аммо солҳои ахир фарҳанги истифодаи он коста шудааст. қадимулайём барои мо ҳамин чиз буд. дар байни халқ ҳам буд, ки нисбати об бисёр эҳтиёткорона рафтор мекарданд. аммо оҳистаи солҳои охир кам кам қадраш паст шуда гӯем. шаҳри Душанбе то чанд соли пеш бадтарин системаи таъмини оби нӯшокӣ дар қаламрави кишварҳои муштаракулманофеъро дошт, аммо бо тармими шабакаҳои обтақсимкунӣ ва ҳавзҳои тасфияи об, вазъи таъмини сокинони пойтахт бо оби пок беҳтар шуд. фарҳанги истифодаи об ба ғайр аз хонаҳое ки обченкунак надоранд дар дигар ҳавливу хонаҳо тағйир накард. раҳмонқул раҳматуллоев, ки худаш ҳам дар хонаш ҳисобкунаки обро дорад, ба радиои Озодӣ гуфт: албатта самаранокӣ истифода барои об он қадар баланд нест, аз ҳисоби он ки обченкунакҳо нест, дар хонаҳо талафи об бисёр, лекин ҳозир оҳиста обченкунакҳо молӣ шуданд, ки ҳамин чизам як режим муайян дар он истодааст. таъминоти аҳолии шаҳрҳои Тоҷикистон бо облӯлаҳо ё водопровод бештар аз 87%-ро ташкил мекунад. дар деҳот 43% мардум бо обе таъмин мешаванд, ки бо лӯла ба хонаашон меояд. аммо як таҳқиқи Бонки ҷаҳонӣ нишон додааст, ки сокинони чунин деҳот фақат 5% хароҷоти солонаи худро сарфи об мекунанд, ки бисёр кам аст. ба гуфтаи раҳмонқул раҳматуллоев, қадри обро ба хусус онҳое медонанд, ки аз ин сарвати гаронбаҳои табиӣ дуруст баҳраманд нестанд. тақрибан 250 000 сокини Тоҷикистон обро ба хона кашида меоранд, ки мушкилоти зиёди сиҳатӣ барояшон дорад. як пурсиши заноне, ки ҳар рӯз ба хона бо сатил об мекашанд, нишон додааст, ки 21% онҳо ба сабаби обкашии зиёд миён дард доранд ва 12% дигар аз бемориҳои аъзои ҳаракат шикоят карданд. раҳмонқул раҳматуллоев мегӯяд, ташвиқу тарғибот дар байни мардум нишон додани арзиши воқеии об, ки барои расонидани он то ба дари хона пули зиёде сарф мешавад, метавонад дар истифодаи босамари об дар Тоҷикистон кӯмак кунад.